Шунавандагону бинандагони арҷманди Радиои Озодӣ, ба суҳбати имрӯза, ки ба озодии баён дар Тоҷикистон бахшида шудааст, хуш омадед. Ман Искандари Хоҷа Мирзода, мизбони ин суҳбат дар шаҳри Прага ҳастам ва меҳмонони мо рӯзноманигорон Адолати Мирзо, муассиси ҳафтаномаи Миллат, хуш омадед ба суҳбати имрӯза, ва ҳамчунон рӯзноманигор Шаҳлои Акобир, муассис ва раҳбари созмони ғайридавлатии Хома. Шумо ҳам ба гуфтор хуш омадед. Суоли матраҳ, суоле ки имрӯз матраҳ намудаем, ин аст ки оё дар Тоҷикистон воқеан озодии баён ва озодии матбуот минҷумла вуҷуд дорад? Дар гузориши солонаи созмони Хонаи Озодӣ ё худ Freedom House, Тоҷикистон дар гурӯҳи кишварҳои озод шомил нест. Аммо дар айни замон ҳукумати Тоҷикистон мегӯяд, ки дар як муддати кӯтоҳи таърихӣ муваффақ шудааст, ки дар Тоҷикистон сохти давлатдории демократӣ поягузорӣ намуда, асосҳои озодиҳои инсон, яъне аз ҷумла озодии баёнро таъмин кардааст. Ин аст далели ҳукумат. То кадом ҳудуд ин озодии баён ҳаст? Суоли аввали ман ба меҳмонамон Адолати Мирзо. Агар мо дар қиёс набинем озодии баёна, агар бигӯем, ки озодии баён дар Тоҷикистон вуҷуд надорад, иштибоҳ нахоҳем кард. Зеро озодии баён чи аст? Озодии баён ё озодии сухан ин аст, ки он чи ки фард фикр мекунад ва ӯ ҳарфи дилаша бояд бигӯяд ва ӯ ҳамин ҳарфро бишнавад. Мутаассифона, вақте ки ҳатто вакилони наздик ба ҳукумати Тоҷикистон, вакилони парлумони Тоҷикистон эътироз доранд, ки онҳоро дар тариқи шабакаҳои телевизионии кишвар намоиш намедиҳанд, ин худ адами озодии баён дар Тоҷикистон аст. Вақте ки бибинед, вақте ки Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон иддао дорад, ки 40сола мешавад ва ҳукумат ин иддаоро дорад, ки на, Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон 40сола нашудааст, ҳадди ақал ин ки Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон 40сола нашудааст, бояд тариқи шабакаҳои телевизионӣ, тариқи радиоҳои саросарии кишвар шунавонида бишавад. Мутаассифона, аслан дар ин маврид на ҳарфи муқобил ва на ҳарфи ҷонибдорӣ шунида намешавад. Пас модоме ки дастрасии ҳама ба расонаҳо, бахусус ба расонаҳои электронӣ, бахусус ба радиотелевизион ва радиотелевизиони саросарии кишвар вуҷуд надорад, мо наметавонем ин иддаоро дошта бошем, ки дар Тоҷикистон 100% озодии баён вуҷуд дорад. Ба ҳар ҳол, вале, хонум Адолат, тавре ки гуфтам, ҳукумат мегӯяд, ки ҳизбҳои мухолифи давлат озодона вуҷуд доранд. Ҳизбҳои сиёсӣ ва журналистони мустақил ё афроди алоҳида метавонанд фикри худро озод баён кунанд, он чизе ки агар мо муқоиса ҳам гирем бо баъзе кишварҳои ҳамсоя, вуҷуд надорад. Шаҳло, Шаҳлои Акобир, шумо ҳам ба суханони Адолат ва суханони ман розӣ ҳастед? Албатта, ба куллӣ наметавон гуфт, ки имрӯз ҳаст озодии баён дар Тоҷикистон, аммо он озодии баён, он пеш аз ҳама бо озодгуфтории журналистон анҷом намеёбад. Озодии баён ин ҷараёни муносибатҳое ҳаст дар ҷомеа, ки пеш аз ҳама вобаста аст аз таҳаммулпазирии системаи сиёсӣ, дигар ин ки вобаста аст, ки то кадом андоза дар идораи давлат мо мустақил ҳастем ва ҳифзи шаъну шарафи инсон дар ин ҷомеа дар кадом сатҳу сифат аст. Ва албатта, ин он масъалаҳое ҳаст, ки дар он ҷо мушкилот ҳанӯз зиёд ҳаст. Ва аммо вақте ки дар муқоиса бо ҳамсояҳо нигоҳ кунем, Адолат бисёр дуруст гуфтанд, ки дар бахши васоити ахбори электронӣ мушкилот зиёд аст, озодӣ қариб ки мавҷуд нест, аммо дар қисмати ваои чопӣ ман фикр мекунам, ки дар муқоиса бо кишварҳои ҳамсоя вазъ дар мо хеле беҳтар аст. Воқеан, яке аз паҳлӯҳои муҳими озодии баён мутобиқати расонаҳо ба тақозои замон аст. Ва ба фикри ман, агар ҳар як расонае, ки мехоҳад муштарии худро ҳифз кунад, бояд дар чанд платформа кор кунад. Масалан, Ҳафтаномаи Миллат вақте ки як бор дар як ҳафта мебарояд, яъне дар давоми як ҳафта бо хонандаи худ, агар танҳо дар фикри нашри чопӣ бошад, як дафъа бо хонандаи худ дар иртибот аст. Ва агар он дар интернет ва ё шак гӯем платформаҳои дигар ё телевизион аст ё радио аст, агар он дастрасӣ ба он бештар бошад, албатта бурд хоҳад кард. Дар маҷмӯъ, ба фикрам, дурусттар мебуд, агар масъаларо на танҳо дар пояи озодии баён монем. Мушкилот бештар сари кадрҳо аст, сари мутахассисҳо аст, чӣ дар телевизионҳои мустақил ва чӣ дар телевизионҳои давлатӣ. Ва он сатҳу сифату барномарезиву масъалагузорие, ки имрӯз дар васоити ахбори электронӣ аст, аз он бинанда зиёдтар чизро интизор аст, чунки имрӯз интихоби хеле зиёд дорад. Метавонад аз тариқи моҳвора истифода кунад, ба дастрасӣ дошта бошад бештар аз 1000 шабакаҳои телевизионӣ, метавонад аз тариқи интернет тамошо кунад, метавонад аз дар навоҳии назди сарҳадӣ имконоти хеле зиёд ҳаст ва дастрасӣ ҳам ҳаст ба тамошои барномаҳои телевизиони ҳамсоя кишвар, ки дар сатҳу сифат аз мо пеш рафтаанд. Бале, Шаҳло, ман бо шумо розӣ ҳастам, вале дар Тоҷикистон чандин даҳсола мактабҳои хеле тавонои журналистика вуҷуд доранд. Оё ин журналистоне, ки таҳсил мекунанд, ҷавобгӯи меъёрҳои шумо нестанд? Бубинед, Тоҷикистон танҳо мушкили озодии баён надорад, балки тамоми ҷабҳаҳои Тоҷикистон пур аз мушкил аст, бахусус соҳаи маориф. Ва ҳар сол Донишгоҳи миллии Тоҷикистон, Донишгоҳи славянии Тоҷикистон, донишгоҳҳои дигар дар минтақаҳои Тоҷикистон кадрҳои журналистӣ омода мекунанд, аммо мутаассифона инҳо теъдоди дипломдорое ҳастанд, ки аслан камтар ба расонаҳо ҷалб мешаванд. Шояд аз беҳунарӣ аст, шояд аз камбуди дигар ҷиҳатҳо аст, вале мутаассифона ҳанӯз ҳам дар матбуоти мустақили Тоҷикистон, дар расонаҳои мустақили Тоҷикистон боз ҳам онҳое, ки бори души журналистикаро бар ӯҳда доранд, ин кадрҳои замони шӯравӣ ҳастанд, кадрҳое ҳастанд, ки дигар доранд пир мешаванд. Мутаассифона кадрҳои ҷавон хеле маҳдуд ҳастанд. Намегӯем, ки нестанд, вале хеле маҳдуд ҳастанд. Ҳатто бубинед, ин худаш, ки дар ҳафта хеле аз расонаҳо нашр мешаванд, ки матолиби хонданӣ кам доранд, худаш дар рагӯи он аст, ки мо журналистикаи Тоҷикистон мувоҷеҳи кадрҳои ҳирфаӣ аст. Мувоҷеҳи буҳрон, яъне буҳрони кадрҳои Бале, мувоҷеҳи буҳрони кадрҳои ҳирфаӣ аст. Ва мутаассифона он курсҳои омӯзишӣ ҳам, ки барои кӯтоҳмуддат дар Тоҷикистон баргузор мешаванд, аксарият ба забони ғайримиллӣ, ғайритоҷикӣ тадрис мешаванд, ки мутаассифона насли ҷадиди Тоҷикистон забони русиро ба қадри кифоят намедонанд. Хуб, Шаҳло, курсҳои шумо яъне ба забони русӣ ҳастанд аксаран? Курсҳо мешаванд ба забони русӣ, мешаванд бо забони англисӣ ва аксар бо тарҷумонанд. Ва мушкилот сари он аст, ки имрӯз он сатҳу сифати устодоне, ки мо даъват мекунем ба ин курсҳо, мутаассифона дар Тоҷикистон кам нафароне ҳастанд, ки метавонанд ба ин сатҳу сифат дарс бигӯянд, аввалан. Дигар ин ки вақте ки дар бораи кадрҳои журналистӣ мегӯем, ин мушкилоте ҳаст, дар тамоми ҷабҳаҳои ҳаёт моро фаро гирифтааст. Ва пеш аз ҳама мушкилот сари бевосита журналисти хуб будану набудани мутахассисон нест. Пеш аз ҳама мушкилот сари он аст, ки як баҳсам доштем чанд сол пеш мо бо устодони худ аз факултаи журналистика, вақте ки ман мегуфтам, ки барои журналисти хуб шудан шарт нест, ки факултети журналистикаро хатм кард. Вақтам нишон дод, ки дар ҳақиқат беҳтарин журналистҳо журналистҳо ҳастанд, ки донишҳои хуби баъзавӣ доранд. Ва он нафарое, ки донишҳои хуби баъзавӣ доранд, мутаассифона дар аксари маврид ё мераванд берун аз кишвар, ё мераванд ба касбҳои дигар, чунки дар соҳаи журналистика имконияти хуб пул кор кардан надоранд. Ва он нафароеам, ки донишҳои хуби баъзавӣ доранд, мераванд ба соҳаи бизнеси соҳибкории хурду миёна. Ва мутаассифона ҳам ҳаст инҷа мушкилот дар менеҷмент ҳам вуҷуд дорад дар васоити ахбори омма, ки ҳанӯз ҳам васоити ахбори оммаро ҳамчун як ҷузъи бозор Мо ҳанӯз ба ин чиз одат накардем ва аз ин имкониятҳои бозор истифода карданро наомӯхтем ва то ҳозирам барои худ наметавонем иқрор шудан, ки дар ҳақиқатам васоити ахбори омма инам бизнес аст ва агар ин бизнес аст, пас бояд бо қонунҳои бозор кор кунад. Бубинед, оғои Искандар, як лаҳза ман бо ҳамин гуфтаи хонум Шаҳло розӣ нестам, ки гӯё ки матбуот ё ки расонаҳои Тоҷикистон менеҷменти пурқудрате надоранд. Бубинед, ман фикр мекунам, ки журналистика ин ишқ аст. Яъне касе ки агар дарди журналистӣ, дарди навиштан дошта бошад, ӯ на ба хотири пул ё ки ба хотири чизи дигар менависад, балки ин ишқ ӯна маҷбур мекунад, ки ба расонаҳо ҳамкорӣ дошта бошад, хоҳ дар соҳаи ҳуқуқ кор кунад, хоҳ дар соҳаи сохтмон кунад ва дар ҳар соҳаи дигаре ки кор бикунад. Ман фикр мекунам, ки Тоҷикистон як бозори бисёр кӯчак аст. Як доштани як нашрияи реклама барои Тоҷикистон камист ва доштани дута зиёдатист. Баъд бубинед, Тоҷикистон, дуруст аст, ки расонаҳои Тоҷикистон мушкилоти молӣ доранд. Аз як сӯ нашрияҳои ҳукуматӣ ё расонаҳои ҳукуматиро ҳукумат таъмин мекунад бо пулу бо дастгирӣ мекунад, сарпарастӣ мекунад. Бархе аз нашрияҳоро, бахусус матбуоти, бахусус расонаҳои ғайритоҷикиро созмонҳои байналмилалӣ, Амрико, Созмони амнияти ҳамкории Урупо, Бунёди Сорос ва ғайраҳо сармоягузорӣ мекунанд ва дар ин миён расонаи худҷӯш, расонаҳои мустақил дар васат, дар ин мобайни корзори ин ду бозор муфлис мемонанд ва барои ҳамин боиси он мешавад, ки ин ҳам як зарбаи муҳлике ба сутунмуҳраи матбуоти миллӣ ва матбуоти мустақил хоҳад буд. Ташаккур. Ва мехоҳам ҳоло ба чанде аз суолҳои хонандагони Сомона ҷавоб диҳед. Як хонанда, ки номи худро албатта нагуфтааст, ба фикрам ба шумо, хонум Адолат, савол медиҳад, ки як сол пеш ҳафтаномаи Миллатро Вазорати кишоварзӣ говсуд карда водор намуд, ки ҷуброн супорад. Баъд қарори суд тағйир ёфт. Ҳамон пулро супурда будед ё пеш аз пулсупорӣ қарори суд дигар шуд? Хонум Адолат. Муҳтарам беном, хушбахтона натавонистанд, ки Миллатро говсуд кунанд, чун иродаи мо ба ин монеъ шуд. Агарчи ҳатто созмонҳои дифоъ аз ҳуқуқи журналистон ва озодии баён хеле пессимистона дар ин маврид бо мо суҳбатҳо доштанд, аслан ҳеҷ боварӣ ба пирӯз шудани мо надоштанд, вале мо бо иродаи худмон нишон додем, ки воқеан як нашрияи мустақил метавонад, ки аз ҳаққи худ дифоъ кунад. Мо ба танҳоӣ, бидуни сар садо кардан бо созмонҳои байналмилалӣ, бидуни баёнияҳои хушки холии созмонҳои мудофиаи озодии баён, мо тавонистем, ки нишон бидиҳем, ки як гурӯҳи мустақил ва як гурӯҳи дорои фикр, дорои ақидаи матин метавонанд, ки пирӯз бишаванд. Ва хушбахтона ин пирӯзии мо боиси он шуд, ки расонаҳои мустақил гомҳои мустаҳкамтаре дар баёни андеша ва баёни ақидаҳо дошта бошанд, бале хонум, бахусус дар интиқоди мансабдорон. Бале, хонум Адолат, ман мехоҳам дар ҳамин лаҳза, вақте ки ман барои ин суҳбати имрӯза омодагӣ мегирифтам, ман наворҳои як соли пешро як бор тамошо кардам. Биёед, ҳоло ҳамроҳ бубинем, ки шумо як сол пеш, вақте ки ҳукми ин суд, ҳукми ин додгоҳ содир шуду шуморо ҷарима карда буданд, шумо чӣ мегуфтед? Ҳукми ғайриодилона ва ғайриқонунии додгоҳи ноҳияи Фирдавсӣ ҳеҷ таъсире ба фаъолияти журналистии мо надорад ва баръакс, бархурди ноодилонаи додгоҳ Дасту дили моро ба фаъолияти журналистӣ бештар мегардонад ва мо роҳмона барои фош кардани камбудҳои ҷомеа, аз ҷумла фасодзадагӣ дар ниҳодҳои давлатӣ, идома медиҳем. Ташаккур, ташаккур. Яъне як сол пеш ҳам шумо дар ҳамин қавли худ будед. Ва як саволи дигар, ки эҳтимол, ба фикрам, ба Шаҳлои Акобир аст: чаро то имрӯз дар Тоҷикистон ягон телевизиони мустақиле, ки воқеан тамоми кишварро фаро гирад, вуҷуд надорад? Чаро худсариҳои хадамоти алоқа беҷазо мемонанд ва ғайраву ҳоказо, ки аслан футболи озодии баён аст, ба қавли ин хонанда, ки Мурод ном дораду аз Ҳисор аст. Шаҳло, шумо то ҷое медонам, ҳадди ақал 5-10 соли ахир бо ташкили расонаҳои мустақили электронӣ, аз ҷумла телевизиону радио, дар гӯшаҳои мухталифи Тоҷикистон машғул ҳастед. Мушкил чист ба фикри шумо? Аслан ман фикр мекунам, ки аз он сайтбандиҳое, ки муддати охир бисёр муд шудааст, ман фикр мекунам, ки ин як ҷараёни бисёр хатарнок барои амнияти иттилоотии кишвар аст пеш аз ҳама, чунки имрӯз барои он нафаре, ки оддитарин имконият ва истифода аз компютерро дорад, бастани сайт ин мушкилот нест аллакай. Мисол, Фейсбук, кӯшиши бастани шабакаи сиёсии Фейсбук, дар шабакаи иҷтимоии Фейсбук дар соли гузашта шумораи муштариёни Фейсбук дар Тоҷикистон аз 24 000 ба 41 000 расид. Ин ҳеҷ таъсире нарасон, ин бастани ин сайтҳо. Дар масъалаи суоли дуюматон буд, Искандар, атрофи ваои мустақил ё чи? Бале, дар бораи он буд, ки телевизиони мустақил дар Тоҷикистон, ки тамоми кишварро фаро гирад, вуҷуд надорад. Яъне телефонҳои мустақил, телевизионҳои мустақил танҳо дар маҳалҳои алоҳидаву хурду реза, масалан, дар як ноҳия аст ё дар як шаҳр аст, вале телевизиони умумидавлатие, ки тамоми кишварро фаро гирад ва он мустақил бошад, вуҷуд надорад. Он телевизионҳои мустақиле, ки имрӯз дар Тоҷикистон ҳастанд, мутаассифона, хеле заиф ҳастанд. Чӣ баъзаи техникиашон, чӣ баъзаи мутахассисошон хеле заиф ҳастанд. Ва аз оне ки то имрӯз пайдо намешавад телевизиони мустақили умумии миллӣ, якумаш, ки ношаффоф будани ин ҷараён аст ва даст қариб ки имкон надоштани дастрасӣ ба иҷозатнома, ва дигар инам боз ҳам мушкилоти кадриам ҳаст инҷо. Ва хуб, як шунавандаи дигар суол кардааст, ки оё шумо ҳам аз таҳрими озодӣ, ки Шӯрои воситаҳои ахбори умум ва дигар журналистон эълон кардаанд, тарафдорӣ кардед? Рости, ман ин иттилои расмия ҳеҷ куҷо надидам ва дар маҷмӯъ фикри шахсии ман ин аст, ки он таҳримот монанд аст ба ҳамон сайтбандиҳои. Ин чӣ маънӣ дорад? Ин роҳи масъала нест, фикр мекунам. Бояд он роҳҳоро пайдо кард, ки чӣ тавр ба он журналистон кӯмак кунад. Бояд Радиои Озодӣ фикр кунад, ки чӣ тавр ба Абдуқаюми Қаюмзод кӯмак кунад, агар ҳукумати Тоҷикистон намехоҳад, ки ӯро аккредитатсия кард, ва ба монанди ин журналистони дигар. Бояд пеш аз ҳама ҳамкасбони худ, кормандони худро ҳимоя кунем ва фикр кунем, ки барои инкишофу чӣ имконияте метавонем додан барои фаъолияти минбаъдаи эшон. Аммо ин таҳримот чӣ маънӣ дорад ва чӣ метиҳад, ман инро аслан намефаҳмам. Шумо чӣ, Адолат, хонуми Адолат? Хуб, бибинед, таҳрим ин роҳи охирини интихоб аст, ман фикр мекунам, вале фикр намекунам, ки барои ҳалли пеш аз таҳрим иқдомҳои ҷиддие гирифта шуда боша. Ва дар мавриди ҳамроҳ шудан ба таҳримҳо ҳеҷ кас ба мо расмӣ муроҷиат накардааст. Мо созмони байналмилалии рӯзноманигорони форсизабон Афрӯзро ҳам дорем, ки то ҳол ҳеҷ баёнияи, ҳеҷ фарде мавриди гуфтугӯ ё ки даъвати моро ба ин таҳримҳо накардааст. Хуб, ҳоле муроҷиат кунанд, баъд он вақт мебинем, ки бояд чӣ кор бикунем. Вале ман фикр мекунам, ки дар Тоҷикистон мақоли «як бому ду ҳаво» фазои журналистиро фаро гирифтааст, мутаассифона. Вақте ки дард буруз мекунад аз як ҷо, дар аввал мо беэътиборӣ мекунем. Бибине, ҳамин Маҳмад Юсуф Исмоилов, агар иштибоҳ номша нагирифта бошам, аз ноҳияи Ашт, ҷуброни ҷои ҳамаи ҳамин журналистҳои Тоҷикистон рафт, зиндон нишаст, вале мутаассифона дар ҳеҷ ҷое نه سازمان های دفاع از ژورنالیستی، نه سازمان های بین المللی مدافع آزادی بیان از اون نام نمیبرند، در حالی که همراه او آقای اورونبای عثمانوف از خبرنگار BBC بود که بعداً خیلی براش رسیدگی صورت گرفت، حتی مکافات پولی خوب هم گرفت. ولی متاسفانه درباره اون نفری که در یکی از محل‌های دوردست تاجیکستان زندگی دارند نگاه ما یکسان نیست. ما یکسان نگاه نمیکنیم که یعنی حق خبرنگار چی در محل دوردست‌ترین باشه، چی در یک رسانه بین المللی باشه، باید برابر. البته خانم عدالت، ما بودیم دائما با او، ما دائما از زمانی که دادگاه شد و محبس کردند. خب حالا من یک رسانه را در نظر ندارم، در مجموع اونایی را در نظر دارم که این سازمان ها با نام آزادی، دفاع از آزادی بیان در کشور، از نام ملت تاجیک پول دریافت میکنن، گرند دریافت میکنن و او سازمان های بین المللی مدافع آزادی بیان هم با همین دعوی در سفارت در تاجیکستان در چوکی سفارتخانه ها نشستند. و من فکر میکنم که قبل از همه زیر سوال رفتن آزادی بیان در کشور بستگی به همین نادرست ارزیابی کردن آزادی بیان از سوی همین سازمان های مدافع آزادی بیان است. خب و باز یک سوال، یکی از خوانندگان ما که نامش را نگفته است میپرسد که شما از روزنامه‌نگار رجب میرزا طرفداری میکنید در انتخابات و اون هم هفته روان اگر خطا نکنم داوطلب کرسی پارلمنت و مجلس نمایندگان از ناحیه واسع است. خب رجب میرزا از همپیشگان ما است، از اونایی است که با سخن سر کار دارد و اگر رجب نیازمند به کمک ما می بود حتما مراجعت میکرد. در اون وقت من میتونستم که موقع خود من در این مورد بیان بکنم. و حالا میخواستم درباره تهمت صحبت کنم. یک سال پیش ماده تهمت از کدکس جنایی جمهوری تاجیکستان بیرون شد، آن را به کدکس مأموری وارد کردند، ولی در همین یک سالی که گذشت آیا حیات روزنامه‌نگاران بهتر شد؟ 2 ماه پیش من صحبتی داشتم با مؤسس امروز نیوز رستم جانی در همان روزی که آنها را 50,000 سامانی جریمه کرده بودند و اون هم خیلی شکایت زیاد داشت. ببینید وقتی که اینم پرابلم ژورنالیست که تاجیک است که وقتی که نشریه های مستقل پوراپوری مکتوب های کشاده بر رئیس جمهور هستند که از بالای دادگاه ها شکایت میکنن، ولی متاسفانه هیچ تحقیقات ژورنالیستی در مورد واقع بین بودن دادگاه ها، آزاد بودن دادگاه ها در رسانه ها در این سالهای آخر نشر نشده است. یعنی ما نتونستیم که یک چهره واقعی دادگاه های تاجیکستان را انعکاس کنیم در رسانه ها و فکر میکنم که اینکه دادرس گوش نمیکند این برمیگرده به خودی فراستی همون دادرس و برمیگرده به خودی تفکر اراده همون دادرس که از چی آبخور آب میخورد. ولی اینکه دادرس گوش نمیکنه دیگه این آخری کار نیست، زینه های بالایی است، زینه های بعدی دادگاهی است، بعدش هم دیگه دادگاه های بین المللی است که باید که ژورنالیست ها به خاطر عنعنه شدن این کار، یعنی دست یافتن به حقیقت، باید دست پنجه نرم کنند. شهلای اکابر، شما در این باره چی فکر دارید؟ تشکر. اینجا بسیار سوال با مورد بود. وقتی که درباره آزادی بیان ما صحبت میکنیم اطراف غیر جنایی کردن تهمت و تحقیر در قانونگذاری تاجیکستان، من میخواستم در ادامه صحبت عدالت پوره کنم این مسئله رو که دعوا دارن از اونی که اکثر سازمان های ژورنالیستی تاجیک Ба хотири дарёфти грант назди кадом сафоратҳою созмонҳои байналхалқӣ дар мекӯбанду фақат ба хотири овардани фоида. Ман мехоҳам инҷа илова кунам, ки бисёр хатогӣ сахт мекунанд, чунки вақте ки дар бораи Маҳмад Юсуф Исмоилов суҳбат мекунанд, ки он бечора аст аз деҳа ва Урунбой Усмонов маблағи зиёд гирифт, Урунбой Усмоновро он маблағи зиёд, он дастгириро бевосита кард BBC. Якумаш. Дуюм, он ки Маҳмад Юсуф Исмоилов то ба кадом дараҷа расид ва қарори ниҳоии суд дар бораи бастани ҷарима хотима ёфтанаш, ин ба ташаббуси маҳз он ташкилотҳои журналистӣ буданд, ки ба ҳамин минвол анҷом ёфт ин қазия. Ва дигар ин ки дар бораи ғайриҷиноӣ кардани туҳмату таҳқир вақте ки суҳбат мекунем, ман фикр мекунам, ки ин пеш аз ҳама яке аз дастовардҳои хеле бузурги ташкилоти мо буд, ки аз соли 2005 сар карда мо дар муддати 7 сол барои ғайриҷиноӣ кардани туҳмату ва таҳқир фаъолияти хеле густурдаву зиёде доштем, чӣ бо шохаҳои давлат, чӣ бо журналистон, чӣ бо экспертҳои, коршиносони байналхалқӣ. Дар ин фаъолияти хеле густурдае буд, ки дар муддати 7 сол анҷом дода шуд. Ва хушбахтона ман фикр мекунам, ки ин пирӯзии мо буд, ки ин ду моддаи туҳмат ва таҳқир аз кодекси ҷиноӣ ба кодекси гражданӣ омада. Суоли дигаре пайдо мешавад, ки дар ҳақиқат то кадом андоза ғайриҷиноӣ шудани туҳмату таҳқир аз ин беҳтару хубтар шуд оё ҳаёти журналистон ё не? Дар маҷмӯъ мумкин аст гуфтан, ки не. Ягона дастовард шояд ин аст, ки журналистонро ба маҳкама намекашанд барои туҳмат, чунки ин маҳз он моддае ҳаст, ки аксар соҳибмансабон аз тариқи ин модда мехоҳанд ҷазо бидиҳанд журналистонро. Аммо аз оне ки журналистон дигар ба маҳкама намешинанд, ҳаҷми он ҷаримаҳо ва он қарорҳои суд нисбат ба васоити ахбори омма, нисбати ба журналистон ҳеҷ нармтару беҳтар нагардидааст. Он мисоли оддиш оне аст, ки худи шумо гуфтед, он қазияи охирине, ки бо Имрӯз Нюс буд. Вале дар ҳамин, агар ҳамин фикрро идома диҳем, албатта ҷаримаҳои бузург баста мешаванд. Яке аз нашрияҳои маҳаллӣ ёд дорам, вақте ки ҷаримаи хеле бузург бастанд дар додгоҳ, он нашрия баста шуд. Оё ин ҳам як намуди, масалан, хеле ҳам оқилонаи аз байн бурдани садои мухолиф нест? Ҳоло вақте ки хонум Шаҳло дар бораи корҳои дифоишон дар мавриди ҳуқуқҳои хабарнигорон суҳбат мекарданд, худо биомурзи ҳамин Ҷумъаи Толиб, раиси сардабири нашрияи Пайкон, ба ёдам омад. Бибинем, мутаассифона як нашрия бо соҳибаш аз байн рафт, дигар нест, вуҷуд надорад. Имрӯз, вақте ки мо дар пешорӯи озодӣ, рӯзи озодии баён ҳастем, вуҷуд надорад. Вале мо оё метавонем бо даст рӯи қалб бигзорем ва бигӯем, ки воқеан мо ба таври шоиста аз озодии баён, аз ҳаққи журналистҳо, аз ҳаққи ҳамкасбои худмон дар Тоҷикистон ҳимоят кардем? Бибинед, ман ҳамчунин гапе надоштам, ки созмонҳои байналмилалӣ пушти дари сафоратҳо ба хотири дарёфти грант мегиранд, балки иддаои ман ин буд, ки пуле ки барои дифоъ аз ҳуқуқи хабарнигорон барои миллати тоҷик ворид мешавад, бояд ба таври ҳалол карда шавад, ба гунаи ҳалол карда шавад ва яксон аз тамоми хабарнигорон ба шеваи яксон дифоъ карда бишавад. Яъне барои мо фарқ надошта бошад, ки ин журналист намояндаи расонаи байналмилалӣ аст, ин журналист журналисти хабарнигори BBC аст ё хабарнигори Радиои Озодӣ аст, ё ки хабарнигори Шуҳрати Ашт аст, ё ки нашрияи Нури Зиндагист. Ва ман фикр мекунем, ки ҷазое ки ба Муҳаммад Юсуф Исмоилов доданд, ҷазои сангине буд. Ӯ бечора то ҳозир аз дар хиёбонҳои Суғд рӯзномафурӯшӣ мекунад, то қарзи ҷаримае ки ӯ бастанд, ӯна пардохт бикунад. Ва чаро, бубинед, вақте ки мо мегӯем, ки аз Урунбой Усмонов BBC ҳимоят кард, пас ин қадар созмонҳои мудофеи озодии баён تا سفارت‌های مدعی آزادی بیان در تاجیکستان چرا این همه قدرتی را ندارن که یک رسانه با نام BBC داشته باشه؟ من فکر میکنم این ضعفی خود سازمان‌های بین المللی مدافع آزادی بیان و سازمان‌های داخلی مدعی آزادی بیان در تاجیکستان است که نمیتوانند به طور شایسته و به طور سزاوار از همکسبان خود از آزادی سخن در تاجیکستان دفاع کنند. ما باید این اشتباه خودمون اصلاح بکنیم، چون در پیش روی روز آزادی بیان قرار داریم. وقتی که ما این ادعا را میکنیم ما دلیل داریم. ببینین ما وقتی که برای گرفتن وکیل دفاع به سازمان های بین المللی به خاطر دریافت گرانت مراجعت کردیم، هیچ سازمانی حتی $50 برای ما کمک نکرد. ولی ببینید از بحث هایی که در صفحه فیسبوک دیده می شود، برای برگزار کردن روز آزاد یک جلسه در نیمروزی در روز آزادی بیان حدودی تا $9,000 تقاضا می شود. یعنی ببینید اگر مدیریتی درست وجود داشته باشد، اگر سازمان های بین المللی یا سازمان های مدافع آزادی بیان فعالیت شفاف داشته باشند، چرا برای مثلا گرفتن یک advocate یا که یک وکیل برای دفاع از حقوق ژورنالیست یا که آزادی بیان یا یک رسانه ما پول دادن نمیخوایم، ولی برای مثلا چای پیت یا که چیز میگن اونا coffee break ما میتونیم اینقدر مبلغ های زیاد را صرف بکنیم. من فکر نمیکنم که در خود امریکا آگاه باشن که ما پول هایی که از مالیات این مردم جمع آوری میشود در کشور ما به چه کارهای صرف میشود. تشکر. البته در همین جا میخواهم با همین مشکلی که روزنامه‌نگاران تاجیک مواجه هستند صحبت امروزه را به پایان رسانم و خاطر نشان میکنم که در دوام بیش از 21 سال صاحب استقلالی تاجیکستان ده ها ژورنالیست تاجیک قربانی حمله های گوناگون شدند، آنها را کشتند، آنها را مجروح کردند، ولی آنها با سرسپردگی وظیفه خود را با سرسپردگی ادامه دادند و امروز هم اگر آزادی بیان در تاجیکستان تا جای رسیده است، در این آزادی بیان و در این آزادی مطبوعات سهم همان ژورنالیستان قربانی، سهم همان ژورنالیستان مظلوم، مجروح، زخمی خیلی زیاد است. میخواهم با همین آرزوی و نیت نیک به همه روزنامه‌نگاران تاجیک، به همه دوستداران آزادی صحبت امروزه را به پایان رسانم و خاطر نشان میکنم که در صحبت امروزه روزنامه‌نگاران عدالت میرزا، مؤسس هفته‌نامه ملت، و روزنامه‌نگار شهلای اکابر، مؤسس و رهبری سازمان غیردولتی خامه اشتراک داشتند. خدا حافظ شما.